салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Мардуми шарифи Тоҷикистон, бародарои гиромӣ қадр, имрӯз хеле як масъалаи дардноке ҳасте ки дар ин масъала мехоҳем камтар як суҳбат бикунем, чунки роҷеъ ба ҳаёти инсон аст. То охири видео тамошо кунед, иншаалло ки мефаҳмед ки асли воқеа чӣ гап шидагиа. чӣ хеле ки мо шумо огоҳем, шоҳид медонем, баъзе мо шояд ки надонем, хабаро огоҳ набошем. 8 ноябри инами моҳ дар шаҳри Хуҷанд дар зиндони рақами 3 зиёда аз 200 нафар бо ташаббуси пешвои миллат Эмомалии Калағавз кушта шуданд. зиёда аз 200 нафар. хоб асли воқеаро мо дар шумо иншаалло ки ма дар шумо мегӯм, чунки ҳаста воқеое ки аслан асли воқеа чӣ гузаштагия, шумо фикр накунед ки ӯ асли воқеаро барои шуморо Шаҳлои Гулхоҷаи Радиои Озодӣ барои ту бирояд бига ки асли воқеа чӣ шидагия, ё яке ягон блогер бирояд бига ки ин асли воқеа намешидагия. Аслан ӯ блогериш аслан чиза нашр намекунанд, ҷуръат надоранд нашр кунанд. неки ҳамун Шаҳлои Гулхоҷаашам як кам беш мегаш тамом. неки воқеа асосия журналистҳо дух намекунанд биганд. рӯзи 8 ноябр дар зиндони шаҳри Хуҷанд зиёда аз 200 нафар кушта шуд. посбоноваму бигем ҳамун чизои коргарои зиндон куштаншон ва и воқеа и қатла дар гардани Доиш задан ки Доиш куштагиаш и дуруғай. аввале чима бигӯм ки ба ҳар як воқеае ки дар Тоҷикистон мешавад бе иҷозати Эмомалии Раҳмон дар Тоҷикистон паша пар намезанад. ва ба чӣ далел мегӯм ки Эмомалии Раҳмон куштагия. Эмомалии Раҳмон дар шаҳри ба наздики Хоруғ рафтагӣ буд. дар Хоруғ гуфт ки ҳама мардуме ки мардум гап та намегира, мушқа даданаш биза гуфт. ҳамун коргарони низомиро гуфт мушқа дадани миллат биза гуфт. автомата бирох паронашона ҷавоб бара. ин сухани Эмомалии Раҳмони Калағавз буд ки дар назди мардум гуфт. ин хеле ошкорот. ин чия таҳқир, як таҳдид ба миллате ки шумо капик арзиш надоред, ҳар вақте бихом даҳана тақас мепаронамош. гарчанде ки мо шумо медонем ки Эмомалии Раҳмон то чӣ дараҷа қотилай. пеши ҳамин воқеае ки бигзара, як зиндонӣ, як ҳамун зиндонӣ дар ҳамун зиндони рақами 3 чӣ ҷазоиш ба чӣ кори ҷазоиш метан ки масалан шумо медонем ки Тоҷикистон мисол низомиёш чӣ хеле бехудоанд, беинсофанд, бераҳманд медонем шумо. ҳамун одамое ки дар ғалатиягӣ бошем медонем. чӣ зиндон, чӣ вайкамат, ҳамаш ҳамин милисахонааш ҳамаш як паданалатанд. мебуронанаш ҳамон як зиндония голиш мекунанд, либосаша мебуранд, лабличиш мекунанд, дар берун дар таи борун мемонанаш места. наказаш мекунанд то саҳара бояд беста. хайба дигар зиндониҳо мегӯянд чавонаша бобара чӣ гапае, мехезанд як бигем ки шӯриш мебардоранд дар дохили зиндон. шӯриш не ки ҳамаро бизананд бишкананд титипит кунанд, ҳар як кабиношон мисол ҳамун чизошон маҳкам дар ҳамунҷо мехезанд, додуфигона мегиранд, дар пара мезананд, мисол тахта девнагӣ мекунанд ки хеле наказание накуне. мардак ҷони зинда дора, инсонаю. баъда и хабар як маҳаббати мегӯем инсонӣ, маҳаббати ҳамватании инсонӣ ба хотири ҳамун зиндони дигар зиндониҳо карданд. якас барои ҳама барои якас шидам хел шида. ин хабар ба Калағавз Эмомалии Раҳмон мераса ки мардум якас барои ҳама айқафо якас дигаро виступат кардистанд. мардум камкам як эҳсоси инсонӣ пайдо кардагиянд. баъд Эмомалӣ Даҷол, гарчанде ки бо дар ҳамин шабу рӯз як темаи гарме дига дар Хоруғ рафтеста буд. мардум хестанд зидди ҳукумат хестанд эътирозо карданд, митингҳо карданд. ҷаррасти ҳукумата абро варданд. ҳукумата ку кутан шабро варданд ҳукумата. охи мардум хестанд биги ҳамара биги ҳама чия посмос набиканд. рагум задан
ولی من میگم در خوجان با در خوروق چی گذشت انشالله در ویدیو دیگری در برای خوروق صحبت نکنیم. диққати мардум бо ин тараф ки бикашам мардум битарсунам мардуми хуруқ ки ягона мардуми шеринар мардуми помира гӯш накардан хест зиёда аз 200 нафара михел автоматаро зарар кардаги пракардаги тирдонам ки доридагиан зиёда аз 200 нафара киштам дар гардани доиш задан ҳамун субҳи ҳамун рӯз мардум огоҳ шидан тирпарониши трақпарақ шид мардуми рӯзноманигоро омадан рӯзноманигорро намодан вориди зиндон шаванд ки бибинанд чӣ гап шидаги нашр кунанд бо базами ин даму озодиам нашрш кардаги шумо буду тамошо кунед бо худтон мебинед мумкин баъзе дидаги боше мурдора дар соҳибошон надодан дар падару модарашон рафтан зора кардан ки мурдора киштениш бачама кишти бите барам гӯруш кунам надодан ҳукумат гуфт ки ман ҳар як кадомера шуштум мусулмони шуштум кафан пораш кардам асад дар кафан печондамш алоҳида ҷинозаш кардам гарчанде гӯх як ман хандан гирдаи гап паат шумо кӯ хеле шумо дар ами турмои тоҷикистон низоми тоҷикистон вазои корои дохилии амнияти миллӣ ҳамаш фарқ надорад ва ин видео ҳамҷо бира агар қабидагит бошад ягбор биқапана ҷо ҳатто ами комиссарияти ҳарбиш мерай ку агар дар уҷа ти номи худоро мегирӣ ё ки ба валлоҳ ягон чиз қасам мехӯрӣ ё ки ба қуръону ислома пеш меёрӣ ку и паданалато ку қуръону ислома ҳақорат мекунанд ҳамқа паданалатарине ҳастанд ки ҳами низомиёи тоҷикистон ҳамашне ку лекин 90%ш ҳами номи ислома биги ислом тамом ҳамхе нафрат дорад ки ҳами эмомалӣ раҳмони даҷҷоли паданалати валади зино дар ҳамун низому коргори вайна я одамоеро овардагия ки ҳамаи ҳамун коргор аксарияти ҳамхоли меёра ки одамоеро меёра ки душмани ислом душмани тоҷик душмани инсон ҳатто ҳастанд анам хеле одаморо меёра ки тамоман раҳм намекунанд ва амрӯзе ки эмомали раҳмон худои ва эмомали раҳмон хеле гуфт ки бимир мемира чи хеле фармоно ки буро бикуши дориданаш одама мирғоре анам хеле инсонҳоро меёранд ки бо ё мегам мо ҷиноза кардем пат ман агар ҳаму даму хайким дар зиндон агар намоз нахонам баҷи шумо зиндониёро дар ҳаму кабинети худшон намемонанд намоз хонед шумо инсонҳоро дар берун дар хонаи худаш намоз хонӣ намемонӣ ту паданалат тавҷа хести ҷиноза хонди ҳар якадамро бурди гур кардӣ не ёро худтон киште намонде ки волидайнашон мурдорашона бигиранд дар ҳамун шабу рӯзе ки дар зиндони шаҳри хуҷанд мардума киштаниё дар душанбе фестивали ош гузаронданд дар як деги як тон ош барои мардум тақсим карданд ва ира мардум тонистанд блогеро гирифтан ҳама мардум дар ҳаму деги ош дар чиёшон парафтан дар видеошон дар каналошон парафтан деги ош яктона кардана ӯ хабара напартофта ӯ хабарда ҷуръат дар кор дили гурдаи мардакӣ дар кор ки бурои бу ки ҳами натури бу ки эмомали раҳмон паданалати эмомали раҳмон бо дастури пешвои ними пешоби миллат зиёда аз 200 нафар фарзанди миллати тоҷика қатл карданд ҳамихи бурдан беҷаноза ба ягон чи бурдан таи хок карданд ҳатто намонданд ки волидайнашон бинанд яки ҷама чӣ гуфтанӣ ҳастем ки ина мо ҳар вақте гап мезанем хабки соли 92 мешавад хабки соли 92 мешавад алахусус ма ҳами хонагиёнмон ҳар вақте гуфтагианд шумо ҳаму чин да дар гӯшашон хондаги ҳукумата бо ҳамун соли 92 мешавад бо ҷанг мешавад бо ин мешавад бо мешавад ҳама ҳами аксарияти мардум ина соли 92 неста ранги сури дастури ҳам хе набуд зиёда 200 нафара бикиши буги доиш кард ولی من ویدیو بعدی انشالله درباره دویش من میگم توجیستان دویش وجود داره یا نداره نکی خبر والله دروغ بود خد دویش کشت یک نفر خاید مثال بگیم کشت یک شبرم بده автомат از یک هم پوزمون گرفت پرون خلاصه پرون 50 نفر کشتن 100 نفر کشت خیلی چور کسی بودن کشتن لیکن باقی مونده مردم که کشتن اونو دویش نبودن که برای چی همون مرداره با پدر و مادرشون ندادین برای چی مردم
волидайншон падар модаршон намонде ки ворид зиндон шаванд бифаҳманд дигар ҳолатҳои ҳамон зиндонию бачаҳошон мисолу фарзандашон бифаҳманд барои чӣ намондем будроя оли спектакл тайёр кардистанд оли нашрш мекунанд лекин гуфтани иҷа инае ки имрӯз ман намефаҳмам ки ғайрати миллати тоҷик гиҷо шидагие ки фарзандша қалбша ҷигарша мекананд мекушанд мепартоянд ҷуръат намекунад ки бихеза бигӯяд ки чӣ ба киштем мо ягум ҳақиқатам мегӯм ман пазани нестам ман миллати тоҷикам ҳақиқатам мегӯм ки мо қадди миллати тоҷик қадди як ҳайвон ҷасорат надорем инема ҳайвона шумо олами ҳайвон тамошо кунед ҳатто пасттарин ҳайвонам мегирам ва мисол меёрам ки беномустарини пасттарин ҳайвонам мисол меёрам барои шумо худтон ба ҳаққатон фикр кунед хуг дар ҷангал хугбача дорам таваллуд мекунад 4 5 6 вақте ки як на танҳо ки шағол як шерам ё ки як палангам ҳамла мекунад ба синни бачаҳояму як бачаша мегӯяд ки бигира бихӯрам шумо нигоҳ кунед ки медонад ки ҳамун хуг ки зӯруш дар ҳамун шер намераса ина медонад лекин медава тарафи ҳамун шер ки намемонад ки фарзандша бигира хуг бачаша муҳофизат мекунад мирғ чӯчаша бигирад 10-15 чӯча дорад чӯчаша қаб ку навбаровардаги дар сарот мепара сарота мекана мирғ лекин хуг ай фарзандаш муҳофизат мекунад то ҷое ки мисол қувват дорад мисол мехеза мирғ муҳофизат мекунад ҳамин қитосора нигоҳ кунед қитосои говое ҳаста ку ҳамин говои ҷангалӣ як вақт ягон гусалара ягон чиша мегиранд бачаша мегиранд як девонагӣ мекунад дигар ҳамо бигем ки буқош бигем ҳамо говои нарш ҳама ҳамакаса бибинеда ҳамакаса ба дастари шер ҳамо ҳамла мекунанд гов ҳамла мекунад ки медонад зӯруш намезанад ки ҳамакаса ҳамла мекунанд ҳамо шерро ахриш мезананд бачаро дани ҳамо мекашанд мегиранд ман намефаҳмам ки ин миллати тоҷик қадди ҳамин чизоре ки ман мисол овардам чӣ гов чӣ мирғ чӣ хуг чӣ асп чӣ як чизи дигаш ҷуръат намекунад ки очашао барои ӯ чӣ мардакӣ бошад чӣ зиндагӣ бошад ки фарзанди тайёри ман ҳар як кадом навҷуда киштан овора ҳар як кадом ӯ 4-5 кӯдак дошт зан дошт як соҳиби як оила буд ки аксарияти ӯ безбегуноҳ шидагад аз зиндон салафия дигар доиш тамоми чизагада задам бурдан тарма кардагӣ буданд ина киштанашон мурдошон надоданд бурдан паростанашон ба ҳамн либос пасшон хокшон карданд тамом хаб тамом ба чиза киштем хаб чӣ зиндагие чӣ фарқ дошт чӣ фарқия 60 соли 90 э мардам бихези идау як бор бихе як бор шермард боша бихе азёд чӯ дар хоруғна мардам хеста накиштаншон хестан на мардам зидди правительство ва зидди ҳукумат хестан накиштаншон ку рои ҳукумат нами ҳеҷ пучала шида пеши мардам беҳтарин силоҳ беҳтарин қувва ин мардама хестан мардам уна ғайрати мардакишон зана мардак хестан накиштаншон хаб мекишанад ҳам бизанам бачита бикишан баран қати бо мурдашам хеле сагкишиш кунанд дига чӣ ту ба хотири чӣ зиндагӣ мекунӣ ба хотири фарзанд зиндагӣ бизанам бикишан ҳам хонавода ҳама баран гукунанд дар тамоми чизи короша ҳукумат ту ба хотири чӣ зиндагӣ мекунӣ мо шумо ба хотири чӣ зиндагӣ кардистем маганед чӣ зиндагӣ буда пидам хеле зиндагие ки зиндагии беномусона як рӯз бошу ҷасур бош як рӯз зиндагӣ ки зиндагии номусона ки я маълум ки ки дар онҷа қатли он дар душанбе рақс музика чақчақ ош ятона пофикша уҷа мардум мурдеста лекин аллоҳ шоҳидае ку и хеле зиндагии беномусонара хеле зиндагие ку ҳамун мардани мо миллати тоҷик беҳтара ки намехоҳед пачка қади бикушанд мо хаб кунем ҷуръат накунем ки як
نوک مونه بکشیم یک صدو بلند کنیم. مردانی ما بهتره ای خیلی زندگی را بچه ما بکشن، اتاق ما بکشن و فرزند ما بکشن. من جرأت نکردم که بگم که برای چی بچه ما را کشتی. لیکن ناموسی مردکی که والله قسم بدور کنی اونا مردم پامیر کردن شیده کو. لیکن ما انشالله در ویدیو بعدی در پامیر مردمی خورو چیکو کردن پروتی حکومت چیکو کردن ما با شما انشالله با میگم که او چیکو کردن. خوب زنده باشی برادرانی که ناموس مردکی بدور کنی. اگر نکنیم خیلی پشک کشتن میگیرن چی میشه عاقبت الله اعلم. نه خیلی هر روز خیلی کشتن میگیرن. الله یار مددگارتون باشه و مردمی الخص خوجان با گیریه بنولا کار بود نمیشه و ای مردمی خروق بآموزه. اگر شما اگر 200 نفر 3 نفر در پیشم تمام میخیسه کو پرایت لیسا میبردن خیلی بازار کرد خیلی نو لقای تو رمضان رحیموف دشمن ملت توجیه تیگم نو میبرم باید میگفت که چی گپ شده بود. در هیچ حساب تو نکردن. اینا حکومت امام رحمان اینا پیشوای ملتون. اینا جناب ولیتون با همش با تشبث هم پیشوای ملتون شده گیه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.